риа новости бо истинод ба намояндаи тиҷории русия дар душанбе Михаил Караблин менависад ки раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомали Раҳмон бо сафари корӣ ба Русия меравад. Русия ва Тоҷикистон нақша доранд ки бо иштироки сарони ду кишвар конференсияи ҳамкориҳои байни минтақавиро баргузор намоянд. пештар Караблин хабар дода буд ки Русия омода аст дар Тоҷикистон сохтмони маркази бузурги тиҷоратии яклухтро сармоягузорӣ кунад. ба гуфтаи Караблин феълан ҷонибҳо имзои созишномаи амаликунии ин лоиҳаро баррасӣ доранд. умед дорем ки имзои ин ҳуҷҷатҳо тӯл намекашанд ва то сафари ҳайати олии Тоҷикистон ба Русия дар моҳи апрел ба анҷом мерасад. боварӣ дорам ки амаликунии ин тарз ба ташкили содироти мунтазами маҳсулоти хоҷагии Тоҷикистон ба Русия мусоидат мекунад, гуфтааст намояндаи тиҷории Русия. дар се моҳаи аввали соли равон ҳафтумин конференсияи ҳамкориҳои байниминтақавии Тоҷикистону Русия ба нақша гирифта шудааст ки дар кори он мо умед дорем сарони Русия Владимир Путин ва Тоҷикистон Эмомали Раҳмон ширкат меварзанд ки аҳамияти ин конференсро бештар ва ҳамкориҳои ду кишварро наздиктар мекунанд, гуфтааст дар ин бора Караблин.